ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштаҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон аппарат, ягон компания чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран мода роӣ кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. нархҳои имрӯза сар мешавад аз 25000 сомонӣ. ҳастаи хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз ноҳияи Фарход, аз шаҳри Бохтар, хоб аз шаҳри Ҳисор, Ваҳдат, хоба аз дигар тарафҳо ҳаст ки бо нархҳои арзон. ҳам замин, ҳам квартира, ҳам хона ки аз шаҳру ноҳияҳои Ториксо, аз территорияи Регард, Турсунзодам ҳастае. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза 133 сомон 5 дирам. навора сар мекунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Ҳисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу Обшим 25 та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. 1.5 камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи тобеи марказӣ, яъне Душанбе, ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи вараи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кати рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. маромад компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳад аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. маромад албатта бортона роӣ кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ. якм замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати Дарқад Кӯйбешда. ноҳияи Фарход ҷамоати Дарқад Кӯйбеш 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки замини ҳамвор ҳастае ки гирд 12 одамо зиндагӣ доранд. об ва свечам ҳастанд. мега об пеши хона кати мегзарад, оби барои замин ва оби мехӯрданишам, яъне ки аз инҷа метавонед кане обша ҳаста, яъне ки ҳамсояҳоама об дорад. хоб нархаш мега срочно мегад мефурӯшам мега бо нархи 25000 сомонӣ ки бо ягон сом муомила мешавад ё ки ба ягон мошини майдан вариантҳои алишам дорад. ин аз замини ҳамвор лаби раҳда гирди 12 одамо зиндагиро аз ноҳияи Фарход ҷамоати Дарқад Кӯйбешда. якум рақамош рақамҳои мегафон, ахираш 92, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. кадом мида ки аз ҳам территория замин ки лозим бошад маромад занг занед. нархаш бениҳоят арзон ки 25000 сомонӣ бардом бо таъинболи ки 8 сотиқ замини ҳамвор. бо мега муомила мекунем ки ба ягон мошини майда алиш мекунем. срочно маромад тамос гирем. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Шабчароғда, яъне ки сентри шаҳрда, яъне тарафи пеши Кривойда. духонага квартира ҳастае ки дар 6 ошина қарор дорад ки 67 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. квартира дар маркази шаҳри Бохтар, Шабчароғ, пеши Кривой. хоб ва дӯстони азиз, дигар чизое ки зубной пурбу ҳамаш дар пешаш ҳастае. хоб квартира мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 324000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ремонтҳои замонави люкс кардагӣ ҳастае. харидори аниқ боша мега тамос гирад. дар Шабчароғ 67 квадрат даруни квартира кушод 324000 сомонӣ аст. нархи квартира хай бо кадоми то ки мехарем бо занг занед дигар маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, шумо дам агарам харид хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имое ки дар аввали видео буд дар ҳамонҷа роӣ кунед. мо дар видеои оянда рекламаи хубуш мекунем. хова аз куҷо ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозима нависед, мо дар видеои оянда аз харидорот ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район қариби мошинбозор гуфтагӣ ҳастае Сойбош.
7 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки якта баня, якта калидор дорад. Баня мегӯяд дуруни хона ва дега калидори дароз. хоб ҳаволӣ мегӯяд қариб ки 7 сотиқа мегӯяд 6.5 сотиқи ровна ремонт дора барои зиндагитон мешавад. об ва свечам ҳастае. хонаҳо мегӯяд дарош мегӯяд 4x5 ҳамхали ҳастае ва 7 сотиқи замин қариб бо наздикии мошинбозор дорад. хоб нархи хонаи заминӣ нами нархи хонаш 260 мега бо хай қачон муомила мекунен. рақамошон аста дар поини видео кадом даки лозим аст марҳамататон азиз занг занед маълумотша гирен ва хоҳиш ки я лайка фаромӯш накунед гузорем агар имконият бошад силкаи навори моро дар WhatsApp имо падилсаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки срочное қарор дорад дар шаҳри Турсунзода яъне ки регарда дар деҳаи Зиёратут гуфтагӣ ҳастай соҳибаш ноҳияи Турсунзода яъне ки шаҳри Турсунзода деҳаи Зиёратут ами хеле маълумото 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хонаҳои барак кардагӣ аст ремонт доранд ҳоҷатхона ошхона баня дарахтони мевадиҳанда дорад гидаш маҳкам об свечам ҳастай. хона дастрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. шахсоне ки дар комментария хоҳиш карданд ки аз территорияи Турсунзода яъне хонаи заминӣ ба шумо заказои кардагитон метавонен занг занед маълумотша гирен. фақат лайка фаромӯш накун бизан аз куҷое ки хона дар кор нависе пешкаш мекунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтагӣ аст кӯчаи Саъдии Шеррӯзӣ 64. хоб якхонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад 30 квадрати метр бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад. дӯстон азиз ремонтҳои хуб барои зиндагӣ мешавад. открити лестницаи доми 5 ошона аст дар чорумаш қарор дорад ки хоб ҳуҷраи 88 гуфтагӣ аст соҳибаш. нархи квартира 250 000 сомонӣ аст бо қачон муомила мекунен. хоб шаҳри Душанбе яъне ки истиқомати кӯчаи ноҳияи Сино ами хеле маълумото. хоб рақамошон тисел аст кадоми даҳамхали квартира ки лозим аст 250 000 сомонӣ аст бо муомила дорад метавонед занг занед. ва дӯстони азиз аз куҷое ки мақсад ки шумо квартира хона ки дар кортон бошад дар таги видео шурӯъ карда нависед агар ки мо дар видео оянда ёфтем аз ҳамон фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар тарафҳои повороти Савхоз гуфтагӣ аст рӯпарӯи ресторани Сайёда лаби дайро тарафи ҳоҷишариф болотарак. ҳай маълумотои пурра тариқи телефон. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад. дӯстони азиз заминаш мегӯяд ровна мегӯяд 4.5 сотиқ замина мегӯяд лаби дайроя мегӯяд кухнӣ ҳаммом ҳоҷатхона подвал дорад ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё ҳастае. хоб срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. алишам мешавад мегӯяд ба ягум этаж мегӯяд ё сехонага бошад мегӯяд маслиҳат мекунем алиш мекунем ремонтҳои нами хона аст беҳтарин ва алиш ба квартира ягон сехонага бошад мегӯяд вариантона пешниҳод кунем. агар ин хонаро шумо сумкати харем бо мегӯяд ай нарх гуфтагишон арзон мекунем метавонед марҳамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочно қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар гардиши геолог гуфтагӣ аст соҳиби шаҳри Ваҳдати Бӯстонӣ гардиши геолог ами хеле маълумото агар ягон ҷош хато бошад бо худтон занг занед пурсен ай соҳибаш. духонага квартира астае ки дар 8-ум ошона қарор дорад 52 квадрати метр бо об свет таъмин аст инам хали ремонтҳои нав кардагӣ хай маълумото бо тариқи телефон барое ки соҳибаш маълумотоша хела кам мондагӣ аст барои ҳамин бо худтон занг занед пурсен. хоб нархи квартира мегӯяд 270 тай бо хай қачон савдо мекунем ва рақамошон билайн. шахсоне ки аз территорияи шаҳри Ваҳдат ки лозим бошад марҳамат занг занед маълумотша гирен. ба хотири меҳнатомо я лайка дариқа дорем ҳозир нами лайка гузорем ва аз куҷое ки ба шумо чизе ки дар кор бошад нависед пешкаш мекунем. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ астае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар автоцентр кӯчаи Крупская. духонага квартира астае ки дар 3-ум ошона қарор дорад 36 квадрати метр бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад. хоб техпаспорт мегӯяд дорад срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи
55000 сомонӣ. Автоцентр кӯчаи Крупский 45. خب 255 تا با معاملات در درون کوارتیر از صورتاش و نقش هم گفتیم رقمشون هستیم کدومی در کلوزی هستیم مرامتون عزیز زنگ زنین و چی رکلام که داشته باشیم مرامت روی کنیم و رکلامش میکنیم و دوستان عزیز نوار تاخیرش تماشا کنین فقط از شما خواهش که لایک فراموش نکنین گذاریم برای ما مهم است که ویدیو ما پانشا یک آدمی کوارتیر خد مقصد که صاحب کوارتیر شوند فقط لایک زنین و نوار پادلسش کنین مگذاریم با نهم خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است دوستان که قرار دارد در شهر دوشنبه در نویه سینا گفتگی است پیش بازار کشانیان دا خب 2.8 سوتیق میگه زمین قریب که 3 سوتیق زمین 2.8 سوتیق زمین 3 در خانه کردگی است که آب و سویت هست حاجت خانه آشخانه بانیا کухні دارد об ва свет мега пастяня рӯи ҳаволи полни худ стияшки едаш полни худ маҳкам хона ҳамашон ремонтҳои замонавӣ ҳозиразамон кардаги астаи об ва свет мега пастяня обшиб ҳамаи условиҳои хона мега 100% ягон мушкилат дорад ки хонаи 100% шаритош катӣ хоб нархи хона мега 480000 сомонӣ аст бо муомилаи хубам мешава мега на рақамошон аст вавилон шахсони дар камхали хона ки лозим боша марамат занг зан дига маълумот чагирен دوستان عزیز در این موضوع نوارم همین خانه هایی بود که با ما پیشکش شد ما این پیشکش نکردیم تا ویدیو آینده